ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. дар ин навор якчанд мошинҳои беҳтарин аз мошинбозор омода кардаем ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. навора то охира тамошо кунед. бовар дорем ки барои ҳамаи шуморо маъқул мешавад. саломат ва зинда бошед. ассалому алайкум бародарҷон. ин видео имрӯза иминой барои касалиҳои мардона ва занона мешам. скидка эълон мекунем барои хинеки васпалин простатит мардонагиро бақувват кардан, муҳлати ҳамхобара зиёд кардан. бародарое ки бефарзанд танқисӣ мекашед, инчунин простатит, мужская сила ва цицит. ман озӣ ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд. зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан ва инчунин мана кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдар, арабский орех барои бефарзандон ки танқисӣ мекашанд ва инчунин женский здоровье. метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Мерседес S-класс бародаро солош 2008 221-222 кардагиам. марама тамошо мекунем, маъқул шавад, номрои акара мемонам барои шумо раву бештар маълумот метавам. خب обогрев лифт сидений, обогрев сидений, мультирул, пробег 234,000. خب автомат коробкаш, старт стоп будаст. خب автопилот бор компютер. خب монитор. خب бликам дорад. кондиционер кор мекунад. барош худаш мекашад. ҳарби мотораш 3.5 бензин. خب نقش 195,000 мега. ҷӯшидам якам. ай хеле дакам я? чанд сум писана? خب 195,000 мега, номрош 988 07 02 29 29. занг мезанед барои шумо раву бештар маълумот метавам. мерседес сечка бародаро. хоб якта ҳолати хубаш тамошо кунед. 99 сола, объёми 2 қати. простой, 2 простой. ҳасои як маъқул мешавад. номраи акара мемонам, занг занед, якам барои шуморо пурра маълумот метавам. бензини холия, газа даг нест. свет родной хуча. оз як салоншо мегирам, тамошо кунед. кӯжни салона бародаро. ҳамаш қоидаи коробкаш автоматае. кондиционераш кор мекунад. тамоми навортош кор мекунад. салонаш тоза, чухлу ҳама наван. лукам дора. балонош ҳам навай. нархша чанд гуфти равадака? нархш 95,000 бо муомилаам дороха. номрои телефон ҳамон пеш ҳамона мешава. номрои акара ози май пеш мемонам. тамошо кунем бародаро. ҳолати беҳтаринаш. номрои ака 884 88 88 59. салонаш беҳад салони баъзе банда. میگم نه خیر همین ابد سوی شما معلومه نه بخرم همین را بخرم همین یه بچه‌ای باشه خوبش کنم بیدار ما
марҳамат бародару Мерседесои Smart. Солаш 98 тамошо мекунем. Касоида ки дар кураи маъқул мешавад номраи кара мемонем, занг мезанед барои шумо равиштар маълумот медиҳам. Объёмаш 07 бензин. Яксад 62,000 гаштагиай. Пробегиш. Коробкаш бо автомат будааст. На салонаш мошинча майда ка одамон чанд сум канархи 25,000 бо муомила дорам. Номеро телефон табга камонем 881 881 85 85 82 82. Хуб занг мезанед якабо барои шуморо бештар маълумот метавам. Автомат ҳам коробка соза ҳам заводской ҳамаш ҳам хелда Астраҷи бародаро хубнакта 2001 сол объем 1.6 инжектор қади тамошо кунед. ҳолаташ хубай. 4 таваллонш ҳам навай оз ҳама ҷоша камера мекунем тамошо кунед. касоре ки маъқул мешавад номраи кара мемонам. бензини холия як ҳа 55,000 нархш ҳа. оз як салонш ҳам мегирам тамошо кунед. чиқолош ҳам нава. оз як ай пеш ҳам мегирамш. даро электрон, коробкаш механикай. науртош ҳамаш кор мекуна. ҳай бо худтон мебинед бача. ба уҷат тайинровка дора ака ягоқа тайинровка 6 моҳ аст. ҳам номро та мегӯ ака 987 284 14. хуман номро кара мемонам тамошо кунед. асраҷи ҳолати хубаш тайинровка қатӣ. Mercedes E-Class бародаро хубнакта кузуфои 211 тамошо кунед. 2007 охирон сол шай. бензини холия объёми 7.5 қади касоида ки маъқул мешавад номраи акара мемонам. занг занед бо якам барои шуморо пурратар маълумот мета. ҳолаташ беҳтарин ай. ҳуҷҷат тайинровкаш сонунай. оз як салоншам мегирам тамошо кунед. 4 таваллоншам навай. салон кожай чиқоло ҳамаш наван. даро электрон авагреф монтирон коробкаш автоматай. консонер печка ҳамаи навтош кор мекуна. 177,000 пробег дора. пробег 177,000 пробег дора. ҳолаташ беҳтарин аст. лукам дора. потолокш қоидави навай. о ака оз як ай пеш ҳам мегирамш тамошо кунед. ҳолаташ хуба хай бо худтонам свеча дестен. ва нарша чанд гуфтӣ рака? 110 нархши 110,000 бо муомилаам дора. номро якара мемонам занг занем касоида ки маъқул мешавад. номрош сетан 0. номрои телефон табгӯ ака 883 08 11 01. хуман номро ака
Mercedes сечка бардору 2000 солай объёми 28 қатия. Улати беҳтарин шай тамошо кунен касои як мақбул меша номра кара мемонам. Занг зани қату номлай хуба мекуна. Балоно шамаш қойдави наван. Оз як салон шо мегирам тамошо кунен. Коробкаш автоматай бардору. Улатш қойдави консонериш яххай. Чиқоло шамаш навай. Потолокам навай. Оз як қафа мегирамш тамошо кунем бардору. И газ бензин ака. Бензин холия я. Нарх чантай рака. 85000 бо мумилам дора номро кара мемонам ам пес занг занин касои як мақбул мешава. Улати хуби хуша бисёр бардора ам сечкура хоиш мекунам. Номро ака 93 195 08 08 501 66 29 24. Ҳар ди номрош дар алоқа ҳаст.